иқтисодиёт маҳаки муҳими рушди тавсеяи ҳар як кишвар, кафили ҳаёти осоишта ва саломатии мардуми он дар маҷмӯъ мебошад. аммо аз тарафи дигар ҳамеша ашхосе пайдо мешаванд ки пай ба даст овардани даромади муфт зарару зиёни ҷиддӣ ба пояҳои иқтисодии давлатдории миллӣ, пешрафти хоҷагии халқ ва генофонди миллат ворид месозанд. дар натиҷаи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯии кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд муайян карда шуд ки роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Соффарм Шаҳрванд Исматов Даврон Алиҷонович соли таваллудаш 1986 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд қаблан бо дастрасии моддаи 247 қисми 1 банди Б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. дар якҷоягӣ бо дигар ҳаммаслаконаш Турсунов Рустам Раҳматович соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Рустамов Амирбек Баҳодурович соли таваллудаш 1997 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Заравшан ба хариду фурӯш ва истеъмоли маводи дорувори психотропӣ барои ҳаёти инсон ниҳоят хавфнок аст машғул шуданд. аз соли 23 то май соли 2024 бо ҳамин доруҳои психотропӣ ғайриқонунӣ ба фурӯш мебаровардам. доруҳоро аз фирмаи Душанбе ки дар ҳамон вақт мумкин иҷозат буд дастрас намуда ба хешовандону ба мизоҷо ба нархи гаронтар мефурӯхтам. ман барои фурӯхтани доруҳои махсус психотропӣ ягон иҷозатномаи махсус надорам. лекин барои ҳамин нигоҳ накарда ман барои гирифтани беи муфт ҳамин корро мекардам. ман аз кори кардагиам сахт пушаймон мебошам. барои ҷавонон гуфтидиам ки ҳамин корро накунанд, нахӯранд ҳамин доруҳое ки мумкин не аз тарафи қонун иҷозат нашудагӣ нахӯранд, истеъмол накунанд. зимни санҷиши фаъолияти ширкати мазкур аз гурӯҳи ҷиноятӣ миқдори зиёди маводи дорувории мадҳушкунандаи психотропии навъи Прегазол, Новый Плюс, Нейроспей ва Нейробир ошкор ва мусодира гардид ки ба талаботи стандартии маводи доруворӣ мувофиқат намекунанд. ман соли 2020 вақти COVID-19 бо Исматов Даврон шиносӣ пайдо намуда, ман ҳамин маводи психотропиро аз аптеки Даврон ва шогирдаш Амир рафта ҳамин доруҳоро мегирифтам. ман ҳамин доруҳоро ба нархи арзон харидорӣ намуда рафиқонам қимматтар медодам. ман аз моҳи август соли 2024 ба дӯстам Ҳомидов Муҳаммад ҳар ҳафта 3-4 дона доруи психотропия барои истеъмолаш медодам. натиҷаи ташхиси хадамоти назоратии давлатии фаъолияти фарматсевтии ҷумҳурии Тоҷикистон нишон дод ки дар ҳақиқат маводи доруворӣ зикр гардида ба меъёрҳои стандартии истеҳсолӣ ва талаботи санитарии эпидемиологӣ ҷавобгӯ набуда пасtsифат ва барои саломатӣ хатарнок мебошанд. ман аз соли 2018 то инҷониб дар аптекаи ҷедмм Соффарм мансуб ба Исматов Даврон Алиҷонович ва ҳайси коръар кор мекунам. пас аз баромадани қонун дар бораи манъи фурӯши доруҳои психотропӣ ман аз соли 2023 бо супориши Исматов Даврон ба аптека моддаҳои дорувориҳои психотропиро ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардам. дар ҷараёни амалиёти дигари кормандони раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд кӯшиши фурӯши ғайриқонунии дорувории сахттаъсири хусусияти психотропӣ доштаи навъҳои Медакс ва Лирика ошкор ва пешгирӣ карда шуд. тафтишот маълум намуд ки Шаҳрвандон Абдуллоев Шерхон Амонҷонович соли таваллудаш 1991 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Исматов Дилшод Алиҷонович соли таваллудаш 1989 ва Абдурасулов Мирзо Баҳром Абдумаҷидович соли таваллудаш 1980 зода ва истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд ба хариду фурӯш ва истеъмоли моддаҳои сахттаъсири психотропии навъҳои Медакс ва Лирика машғул буданд. ман аз Шаҳрванд Аюб аз ноҳияи Ҷавод Расулов охиран соли 2022 ҳаҷми 100 адад Медаксро ба нархи $350 амрикоӣ харидорӣ намудам. ман ба сокини шаҳри Хуҷанд Абдурасулов Мирзо Баҳром 10 маротиба тақрибан 10 маротиба бо нархи 250 сомонӣ Медаксро фурӯхтам.
илми тиб собит намудааст ки истеъмолкунандагони моддаҳои психотропӣ дар натиҷаи аз даст додани ҳолати идорашавӣ ва ё заиф гардидани хотира даст ба ҷиноятҳои вазнин зада на танҳо ҷони худ балки ҷони ҳазорон нафарони бегуноҳро дар хатар мегузоранд. ҳангоми ғайримақсаднок истифода бурдани маводи психотропӣ ба безурётӣ, бемориҳои асаб ба марг оварда мерасонад. аксарияти ҷиноятҳо дар ҳолати мастӣ, нашамандӣ ва истифодаи маводҳои психотропӣ рух медиҳад. яъне ҳангоми мунтазам истифода бурдани маводҳои психотропӣ инсон одатӣ мешавад, ба ҳолати эйфория гирифтор шуда барои дарёфти он ба ҳар гуна ҷиноятҳо даст мезанад. вобаста ба ҳолати зикр гардида нисбат ба боздоштшудагон бо дастрасии моддаи 210 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. рушди иқтисодиёт, таъмини ниёзҳои иҷтимоӣ ва солимии ҳар як сокини ҷумҳурӣ бо масъулиятшиносӣ ва ҳалолкории соҳибкорону тоҷирони кишвар алоқамандии зич дорад. мутаассифона наворҳои манзури бинандагон гашта собит менамоянд ки ашхоси алоҳида дар пайи ба даст овардани даромади муфт на танҳо волояти қонунро зери суол мебаранд, балки саломатии ҳар як ҳамватани хешро зери хатар мегузоранд. табиист ки амали бад ҳеҷ гоҳ пӯшида намемонад ва гунаҳгор ҳатман дар назди қонун ҷавоб хоҳад гуфт.